Салом алейкум ба ҳама дӯстон бародарон, хуш омадем ба канали AZAM блог. ман ҳастам бо шумо чун ҳар ҳафта AZAM Тавоев. Видеоро ки буда дӯстон дар бораи ҷинҳоҳай марҳамат дӯстон, касе аз ҳамин ролик наметарса, ҳамин роликҳода шавқу ҳавас дорад, тамошо кунад. мо бошад видеоро ки бузаро сар мекунем. Тайёре дӯстон? Тайёр бошед, рафтем. дар Таиланд ронанда дар роҳ ба хонааш рафта истода буд, лекин аз пешаш ҷине мебарояд. ва бинед дӯстон ки ин ҷин ба даруни ин мошин чӣ гуна мегузарад. бисёр аз одамон мегӯянд ки ин ҷин не, балки як одами оддӣ буд. ва агар дӯстон шумо фикр кунед ки ин одам мешуд, пас чӣ гуна ба даруни ин мошин ин гуна гузашт. ва ногуфта намона бародаро ки ҳозир дар ин момент дар канали мо конкурс рафтаеста. дар конкурси мо ҳамаги 23 дона приза, якта Lexus 450 2012, якта як Chrysler ва касе ки ҳама билет бисёр мехира бародаро соҳиби як iPhone 12 нав мешава. ҳама каса бародаро худро месанҷем. ҳамада муваффақият. як шабнишинӣ мардум хурсандӣ мекарданд ва ногаҳон чароғи он хона хомӯш мешавад ва чашмони одамони пулдор гӯё ин ки аз худашон равшанӣ медоданд. дигар одамон бошад аз тарси хелу ҳам зиёд он ҷои дилхуширо тарк карданд. Были в зале, а там были люди совершенно так серьезного полета. Стали светиться глаза. ва баъд аз он рӯз номи ҳамаи он одамҳоеро ки дар он шабе чашмонашон равшанӣ медод, онҳоро мегиранд. вале ин одамҳо ақибнишинӣ карда мегӯянд ки ин нодуруст аст. он одамҳо мо набудем. Эти люди были, можешь назвать фамилии? Да чего ты? Ага. мо дар ин ҷо дида истодаем дӯстон, дар ин ҷо як кӯдак давида истодааст ва маълум аст ки ин кӯдак аз чизе хело ҳам зиёд тарсидааст. ва медонед дӯстон ки аз қафои ӯ як чизи сиёҳӣ давида истодааст. баъзе аз одамон мегӯянд ки ин фақат бо ин кӯдак бозӣ кардан мехоҳаду халос, лекин баъзеаш мегӯяд ки ин чиз мехоҳад ба ин кӯдак осеби ҷиддӣ расонад. як гурӯҳ ҷавонон мехоҳанд ки шабро дар ҷангал гузаронанд. филмеро меонанду ва тамошо кардан мегиранд ва баъд аз чанде онҳо мефаҳманд ки як духтар аз гурӯҳи онҳо нест шудааст. ва ҳамаи ин гурӯҳ барои кофтукоби ин духтар ба даруни ҷангали торик медароянд. онҳо рафта истоданд ва аз пешашон як ҷои хелоам хатарнок мебарояд ва аҷиб. ва онҳо мебинанд ки ин духтар дар ин ҷо аст. ва бинед дӯстон ки дар давоми якчанд лаҳзаи кӯтоҳакак дар камера чӣ меафтад. ва биёед дӯстон, ман як бор дигар ин камераро оҳиста мекунам, шумо бо диққат нигоҳ кунед. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. бовар дорам ки видеоролик мо ба шумо писанд омад. ба канали мо ҳатман подписатсия карда зангулачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед, чунки дар оянда шуморо видеои беҳтарин интизор аст. хайр дӯстон, то видеои оянда, дар паноҳи Аллоҳ.